сархати хабарҳо. Марги ду кӯдак дар пайи заҳролудшавӣ аз кансер ва дар Панҷакент. Русия қонуни ҳабси якумриро барои хиёнат ба давлат қабул кард. Як додраси додгоҳи Бадахшон боздошт шудааст. салом бинандаҳои азиз, бо умеди тансиҳати шумо навиди бомдодиро тақдиматон мекунем. имрӯз 20 апрел аст. Ду кӯдаки 9 ва 12 сола дар деҳаи Некноти шаҳри Панҷакент баъди хӯрдани кансер ва заҳролуд шуда ба ҳалокат расиданд. онҳо узви як оила буда, дигар аъзои хонавода модари 52 сола бо як кӯдаки 13 солаш дар ҳолати вазнин дар беморихона бистариянд. Маркази матбуоти вазорати тандурустӣ хабар дода гуфтааст, ҳодиса 18 апрел рух додааст ва 4 узви як оила баъди хӯрдани консерваи бодирин ки бо сирко омода шуда буд, дар рӯзи зодрӯзи яке аз кӯдакон заҳролуд шуданд. Заҳролуд шудани сокинон аз хӯрок дар Тоҷикистон борҳо иттифоқ уфтодааст. Дар охири соли гузашта як хонавода дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд баъд аз истеъмоли меваю сабзавоти консервашуда заҳролуд шуданд. Дар он ҳодиса 2 нафар ҷон бохтанд. Думаи давлатии Русия тарҳи қонунро дар бораи ҳабси якумрӣ барои хиёнат ба давлат қабул кард. Айни замон қонунгузории Русия барои хиёнат ба давлат аз 12 то 20 соли зиндон ва ҷарима дар ҳаҷми 500 000 рубл таъин кардааст. теъдоди ҳукмҳои додгоҳӣ бо ин модда баъди ҳамлаи Русия ба Украина афзоиш ёфтааст. тарҳи нави қонун ҳамчунин ҷазоро барои харобкорӣ ва терроризм сахттар ва барои мусоидат кардан дар иҷрои қарорҳои созмонҳое ки дар Русия сабти ном нашуданд ҷазо таъин мекунад. шориҳон гуфтанд манзур додгоҳи байналхалқии Гаага аст ки дастури боздошти президенти Русия Владимир Путинро содир кардааст. вакилони Думаи давлатӣ пешниҳод карданд ки ҷазои ниҳоӣ барои содир кардани теракт 20 сол таъин карда шавад. айни замон ин модда 15 сол ҷазои ниҳоӣ дорад. баъди ҳамлаи Русия ба Украина теъдоди айбдоршавандаҳо дар тахрибкорӣ афзоиш ёфтааст. дар соли 2022 дар додгоҳҳои Русия 11 ҳукми хиёнат ба давлат содир карданд. додсизони кулли Тоҷикистон нисбат ба як додраси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Зафар Қодирзода ки моҳи декабри соли 2022 бо фармони Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон ба вазифаи додраси додгоҳи Бадахшон таъин шуда буд, ҳафтаи гузашта дар ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт шудааст. ду манбаи Радиои Озодӣ рӯзи 19 апрел гуфтанд ки нисбат ба Зафар Қодирзода бо иттиҳоми гирифтани пора ва қаллобӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. ҳамсуҳбатони Радиои Озодӣ дар бораи парвандаи додрас ҷузъиёт надоданд вале гуфтанд бархе ҷиноятҳоро ӯ дар замони кораш дар шаҳри Ваҳдат ва бархе дигарро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон содир кардааст. назари наздикон ва худи Зафар Қодирзода дар робита ба ин парванда маълум нест. ҳанӯз фармони барканории Зафар Қодирзода дар сомонаи президенти Тоҷикистон нашр нашудааст. соли гузашта боздошт ва зиндонӣ шудани чанд додраси тоҷик расонаӣ шуда буд. аксари додрасҳо ба гирифтани ришва муттаҳам шуданд. дар Тоҷикистон дар пайи чангу ғубор ифлосшавии ҳавои атмосфера сабт шудааст ки бар асоси индекс ё шохиси сифати ҳаво мувофиқи маълумоти харита бад аст. чунин вазъи ҳаво барои саломатии одамон то куҷо хатарнок аст ва мутахассисон чӣ машварат медиҳанд? ба ин ва чанд суоли дигар номзади илмҳои тиб духтури дилшинос Шедфар Самадов посух дод ки ҳамроҳ мебинем. дар ин ҳавоҳое ки рӯзи охир мо ба назар дорем дида меистем, ҳаво хеле чанг аст, ғубор аст. аз ин лиҳоз баъзе бемориҳо дар ин давра хуруҷ мегиранд. яке аз ин бемориҳои музмини роҳҳои нафас мебошад, яъне астмаи бронхиалӣ, бронхити музмин, чунки ҳама чангу ғубор ҳангоми нафаскашӣ дар роҳҳои нафас дармонда, дар он ҷо якум илтиҳоби шуш роҳҳои нафасро хуруҷ гирифтанаш мумкин аст. дуюм ҳангоми нафаскашӣ бисёр чангу ғубор бо худ баъзе микроорганизмҳоро бархудор ҳастанд ки онҳо эҳтимолияти гирифторшавии бемориҳои гулӯ, чашм ва гӯшт шуданаш мумкин аст, чунки ҳама ҳамин чангу ғубор ба чашму гулӯ ва гӯшт мерасад. дар ин вақт бояд ба назар дошта бошем ки бемороне ки гирифтори бемории музмини андомҳои хургардиш ҳастанд, аз қабили масалан фишорбаландии шараёнӣ, онҳо бояд рӯзи 2 маротиба фишори хунро санҷанд ва давоҳои тавсия намудаи табибҳои минтақавиро бояд мунтазам истифода баранд. дуюм ҳангоми чангу ғубор ҳама шаҳрвандон бояд дару тирезаро хубаш маҳкам кунанд ва дар даруни хона бояд рутубати муайян бояд бошад, яъне ба забони русӣ влажность мегӯянд. рутубат ин яъне баъзе таҷҳизотҳо ҳастанд ки рутубати муайянро медиҳанд.
ва дуюм бояд дар хона бояд ҳама вақт намнокӣ мӯътадил бошад ва ҳангоми чангу ғубор расидаанд ки онҳо эҳтимолоти гирифторшавии астмаи бронхиолиро зиёд мекунанд, бояд чангу ғубор аз сақфи хонаҳо, аз умуман аз ҷое ки одам зисту зиндагӣ мекунад бояд тоза гардонида шавад. ҳамин чангу ғуборе ки вориди Тоҷикистон мешавад, ҳавои номусоид ба кӯдакон чӣ таъсир дошта метавонад? кӯдаконе ки онҳо гирифтори диатез ҳастанд, беморӣ ҳастанд ки эҳтимолоти гирифторшавии баъзе бемориҳои аллергикиро ё масунияти бадани баъзе кӯдакон хеле паст аст. Аз он ҷиҳат онҳо ҳамин чангу ғубор ба роҳҳои гӯшт, нафас, ба роҳҳои одатан бинӣ бисёр расиданаш мумкин аст ва дар он вақт боиси илтиҳоби ин андомҳо мешавад, яъне ринити музмин, илтиҳоби бинӣ, атит, илтиҳоби гӯш ва роҳи нафас боиси хуруҷ гирифтани бронхитҳо мешавад. Вале аз ҳама асосӣ бояд мо ба назар гирем ки ҳама чангу ғубор ба худаш як микроорганизмҳои муайян дорад. ҳатто баъзе хосатан дар ҳамин ҳавое ки вақте ки шукуфтани гулҳо пайдо мешавад, ҳама растаниҳо дар худаш миқдори муайяни микробҳоро дора аст ва ҳамин микробҳо вақте ки паҳн мешаванд, онҳо дар худашон дар таркиби худашон сафеда доранд ва ин сафедаҳое ки дар роҳҳои нафас дар мемонанд, онҳо эҳтимолоти гирифторшавии аллергия, яъне ки бодигармӣ зиёд мегардад ва ҳатто пӯсти бадани одам ҳам баъзе хоришакҳо, баъзе захмҳо шуданаш мумкин аст. Аз ин лиҳоз бояд мо кӯдаконро дар ин чангу ғубор ҳатман бояд дар ҷое ки камчанг бошад нигоҳ дорем. Баъд дуюм мо бояд ҳатман ниқобҳои бехатарро дошта бошем ва ин ниқобҳо хосатан бештар бояд намнок бошад. бинандаҳои азиз, суҳбати комил бо табиби дилшинос Шедфар Самадовро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам Озодӣ видео тамошо кунед. вакилони парлумон ба қонун дар бораи алоқаи барқӣ тағйирот ворид карданд ки яке аз ҳадафҳои он таъмини рақобати озоду бовиҷдонона гуфта мешавад. дафтари матбуоти маҷлиси намояндагони Тоҷикистон хабар додааст ки ин қонун асоси кафолати дастрасӣ ба ҳама намуди хизматрасонии алоқаи барқӣ, ҷорӣ намудани шаклҳои нави хизматрасониро фароҳам мекунад. Инчунин таъкид шуда ки дар он ҳуқуқу ӯҳдадориҳои субъектҳои соҳаи алоқаи барқӣ ва ваколатҳои мақоми ваколатдори давлатӣ муайян шуданд. қабули қонун дар ҳолест ки ахиран раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз сифати интернету алоқа ва нархи он изҳори нигаронӣ карда буд. ӯ дар ҷаласаи васеъи ҳукумат супориш дод ки нархи интернету алоқаи мобилӣ дар кишвар поину сифаташ боло бурда шавад. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 20 апрелро фаро мегирад. солҳои 1864 то 1895 Русияи подшоҳии минтақаи Осиёи миёнаи имрӯзаро забт кард ки он замон дар ин қаламрав 3 давлатдорӣ амурати Бухоро, хонаи Қанд ва хонаи Хива ҳукмрон буданд. ишғоли ин қаламравҳо моҳи апрели соли 1864 аз тасарруфи шаҳри Тошканд шурӯъ шуд ва тадриҷан то ба ишғоли Помир расид. дар доираи ин ишғолгариҳояш Русияи подшоҳӣ соли 1895 бо Инглистон созише имзо карда Бадахшонро ба ду тақсим кард. қаламравҳое дар соҳилҳои чапи руди Панҷ ба Афғонистон ва соҳилҳои рости Бадахшон ба Бухорои зери назари Русия гузашт. Русия имрӯз ҳам Осиёи миёнаро минтақаи зери нуфузи худ мешуморад. бо як ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид аз соли 2010 20 апрел чун рӯзи забони чинӣ таҷлил мешавад. ҳадаф аз ин санъат тарғиби фарҳанги омӯзиш ва эҳтиром ба забон аст. 20 апрели соли 1935 шоири шинохтаи тоҷик Маснон Шералӣ таваллуд шудааст ки дар 53 соли умраш даҳо шеъру маҷмӯа нашр кардааст. мисраҳои шеъраш беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст, то имрӯз аз радио телевизион садо медиҳад. бонки миллии Тоҷикистон Қурби Сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. хабарҳои бештар аз инро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. худо наздиконро эҳтиёт кунед. хайр, худо нигаҳдор.